доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. ма барои ҷангидан ба дунё омадам. ин тақдири ман аст. ҳозир ма сахт боварӣ дорам ки беҳтарин дар ҷаҳон мешавам. Илия Топурия, довталаби хеле ҷиддӣ аз Испания. дар ӯ як боварие махсусе ҳаст ки аз дигар ҷанговарони ҷавон фарқ мекунад. ӯ боварӣ дорад ки як рӯз соҳиби камарбанди чемпионӣ мешавад. ман Илия Матадор Топурия. ма беҳамтоюм. Илия Топурия қотили ҳақиқӣ аст. ӯ малакаҳои беҳтарин ва хатарнок дорад. ма хеле хатарнокам. дар октагон бо ман ҷангидан ту бояд ки ҳар як сония бо эҳтиёт бошӣ. нақша барои ҷанг оддӣ буд, баромадан ва ӯро куштан. зарбазании ӯ беҳтарин аст, греплинги ӯ беҳтарин аст. айни замон ма беҳтаринам. дар ин вазн ба монанди ман ҷанговар нест. ма барои ин камарбанди чемпионӣ омада истодаам. ӯ ба дивизиони худ бармегардад ки тӯли чанд сол дар он ҷо шоҳ буд. Александр Волконовский, бузургтарин ҷангори вазни ним сабук дар ҳама замон. ма дар беҳтарин версияи худ қарор дорам. вақте ки ма тамрин мекунам, вақте ки ҳама чиз аз рӯи нақша аст. муҳорибат дар муддати кӯтоҳ бо ислам, ма ин чизҳоро надоштам. Александр Волконовский ин рискро дониста ба муҳориба белагири тамринӣ баромад. ин мағлубият ӯро аз роҳ намезанад. ӯ ҳоло ҳам чемпиони вазни ним сабук аст. ма боварӣ дорам ки одамон ба ман боварӣ надоранд. боварӣ дорам ки онҳо мегӯянд ки ӯ ба поён рафта истодааст ва маз дар ана ҳамин ҳолатҳо ма хатарнокам. ма дурахшон мешавам вақте ки одамон ба ман боварӣ надоранд. Волконовский ба монанди танк аст. ӯ ваҳшӣ аст, ӯ бераҳм аст ва доимо ба пеш меравад. ӯ зарбаи нокаутӣ дорад, граунд энд паунди сахт ва роҳи чемпионе ки аз ягон кас камӣ надорад. касоне ки ба ман боварӣ надоранд, ма ҳар дафъа исбот мекунам ки шумо иштибоҳ кардед. ма барои таърихи худ рақиби олиҷаноб дорам. Илия бисёр гап мезанад ва агар ки ӯ омода бошад, ма ба ӯ ҷанги ҳақиқӣ нишон медиҳам. ӯро низ мешиканам. ӯ ҷавон, гурусна, тоб ва проспекти бебохте ҳаст ки барои камарбанди ман омада истодааст, аммо маро шикаста намешавад. ман медонам ки любой ҷанговарро дар ин вазн фавран шикаст дода метавонам. барои ҳамин ин кор дар ҷанг зидди Алекс низ мешавад. ма ӯро дар якум, дуюм раунд ба нокаут равон мекунам бе ягон мушкилӣ. ӯ сахт дар ҳайрат мемонад. ман ният дорам ки ба он ҷо баромада эълони калон кунам. асос чӣ гуна мо бармехезем. ман ҳамон чемпиони пешинаи хатарнок мемонам. ман ӯро ба мактаб мебарам. ман боварӣ дорам ки ба ӯ дарс медиҳам ва шояд ки ӯ соҳиби камарбанд мешавад вақте ки ман аз ҷангҳо мерам. Илия, туро шаби даҳшатнок интизор аст. ман ҳис карда истодам ки ғолиб мешавам. ғалабаи хеле дурахшон. ӯ ҳатто намефаҳмад ки чӣ гуна ман ӯро ба хоб равон кардам. Александр Волконовский, ӯ мероси бузургтарин ҷангори вазни ним сабукро сохта истодааст. Илия Топурия, ин шахс қотили ҳақиқӣ аст. 17 феврал UFC 298